салом тамошобинони азиз, шумо хубед? ба фикрам шумо маро мешиносед. Ман асал ба шумо пухтани шириниҳоро ёд медиҳам. Вале имрӯз на танҳо ширини пухтан, балки сеҳр карданро нишон медиҳам. Омодаед? Бози қад бошед. салом, апай Нилуфар. ту дар инҷо чӣ кор мекунӣ? Ман ба тамошобинони сеҳр карданро нишон медиҳам. чӣ хел сеҳр? бози қад бошед. ман дар филми тасвирӣ дида будам, ҳамин хел хамирашро тоб медиҳад, як торти хушрӯй мешавад. Не, ин бисквити оддӣ аст. Ин бо тоб хӯрдан торт намешавад. Мо бояд меҳнат кунем ки инро як торт. бер беҳтараш месанҷем. бер. шуд асал. ба фикри ман ки бо тоб хӯрдан торт намешавад. ин бо тоб хӯрдан танҳо дар афсонаҳо ҳаст ки бо тоб хӯрдан як торти тайёр мекунанд. мо бошем бояд тарзи тайёр кардани шириниро ба тамошобинон хело оддиёна ва хело ҳам содда карда фаҳмонем. Ҳаминтавр не асал? бале, ҳамин хел мегӯед. бале, ҳамин хел мегӯям. яъне дар филми тасвирӣ кӯдаконро фиреб медиҳанд? Не, дар филми тасвирӣ фиреб намедиҳанд, лекин дар ҳаёти ҳақиқӣ ҳамин тавр аст. меҳнат мекунем, баъд аз он як ширинӣ болаззат тайёр мешавад. чӣ кор кунем? беҳтараш сар мекунем. бале, мо бояд бо тамошобинон шурӯъ кунем тарзи тайёр намудани як ширинӣ хело ҳам зеборо. бале. асал ба ёдат ҳаст, мо дар ҳар барнома шириниҳои чоркунҷа тайёр мекунем. бале, дар ёдам ҳаст. ин барнома мехоҳем ки ба тамошобинон як намуд шириние ки ба таври секунҷа буриш мешавад нишон диҳем. омода ҳастӣ? бале. шурӯъ мекунем? бале, лекин апай Нилуфар, мон як чизро аз хотирамон баровард. чиро? албатта ки дастпӯшакро. апай Нилуфар, мо доим дастпӯшак мепӯшем, лекин дар хона ман ягон бор надидам ки модари ман вақти пухту паскунӣ ба дастпӯшак пӯшад. барои чӣ? барои он ки салмо дар шароити хона метавонем ки дастонамонро тоза шушта ба худамон ширинӣ омода кунем, вале дар шароити корхона ин аслан мумкин нест. бояд ҳатман дастпӯшак пӯшем. фаҳмом. шурӯъ мекунем. албатта шурӯъ мекунем. сараввал мо коғазашро ҳамин ҷудо мекунем. тамошобинони азиз, боди қад бошед, зеро апай Нилуфар ба мо пухтани як намуди ширинии секунҷаро ёд медиҳанд. ҳамин тавр не? албатта. тамошобинони азиз, боди қад бошед, чӣ гуна тарзи ширинӣ, секунҷа, буриш ва тайёр карданашро мо ба шумо имрӯз пешниҳод мекунем. барои ин мо аз бисквити тайёр истифода мебарем ва барои пирожни секунҷа мо бисквит бояд як рӯз пешакӣ омода шуда бошад, ҳатман хунук бошад ва аз ин гуна кордҳо истифода мебарем. мо тарзи тайёр кардани бисквитро дар барномаҳои гузашта ба шумо нишон дода будем. тамошобинони азиз, дар хотир доред ки ягон ширкати қаннодӣ ба шумо мисли апай Нилуфар ягон сири қаннодиашонро намегӯянд. апай Нилуфар бошад ба мо пухтани шириниҳоро ёд медиҳанд. ҳамин хел ҳам? албатта. тамошобинони азиз, дар хотир доред ки зиёдатии бисквитро напартоед. асал мо бо зиёдатии бисквит чӣ карда метавонем? картошка. албатта, як ширинӣ хело ҳам болаззат. апай Нилуфар, мо ба фикрам картошкаро дар барномаи пештара мо нишон дода будем, ҳа? албатта нишон дода будем. барои ҳамин зиёдатии бисквитро напартоед. анакнун мо аз қаймоқ истифода мебарем. якум қабаташ. апай Нилуфар, ҳаминро инҷо монед. ҳаман қаймоқро ба шумо осон шавад. майдаш. якум қабат ва каме аз шоколади сафеди хурд карда шуда истифода мебарем. барои чӣ? аз ягон чизи дигар истифода барем намешавад? мешавад. ба таъби дилашон ҳар як тамошобин метавонад ба таъби дилаш аз чормағз масалан истифода барад ба ҷои шоколади сафед чормағз ё ин ки метавонад дигар намуди донагиҳоро дар қабати аввал истифода барад.
дар хабати дуюм каме аз мураббои мармиҷон истифода мебарем. ҳаминтавр болояшро باوری دارم که خیلی هم با مزه میآید. албатта ки хело ҳам бомаза меояд. اپا نیلوفر бале, شما کریم رو حیف کرده. чаро ҳайф кардам? نگاه کنید. барои рехтанаш мегӯӣ? اپا نیلوفر бале, من فهمیدم که از شیر قیام شده و روغن مسکه یک کرم بولذت تیار میکنن. албатта ки аз шири қиёмшуда آن رو میتونیم در همه شیرینیمون استفاده کنیم. албатта метавонем дар ин ширинӣ истифода бурда. اگر در داخل اون شکلات اندازی چی؟ ба табидили кас худаш метавонад ба табидили шоколад ё ин ки чормағз ё ин ки мураббо аз ду қабат мураббо истифода барад. اگر وایها نخواهند چهارمغز استفاده کرده. агар нахоҳанд метавонанд ду қабат мураббо истифода кунанд. اگر مربا نخواهند استفاده کرد. метавонанд ду қабат чормағз истифода кунанд. اگر چهارمغز نخواهند. метавонанд бо хомаи холӣ пирожнияшонро тайёр кунанд. اگر نخواهند و خمه خوری. агар нахоҳанд ту гуфтанӣ ки нахоҳанд ширинӣ тайёр кардан. не ба фикрам ки ҳар як кас дар шароити хона мехоҳад ки ин гуна ширинӣ болаззатро тайёр кунад. اپا نیلوفر وای تود رو چکار کردید؟ тортро бояд гирдуҳояшро бо шоколади майда маҳкам кунем. ана ҳамин гуна. اپا نیلوفر бале, من باید به شما یک سیرم بگویم. майлаш ман гӯш дорам. گوش کنید. من نمیخواهم در خونه شیرینی پزم. чаро? نمیدونم. ҳоло бошад мо шириние ки омода кардем асал мо дар яхдон ба муддати 2 то 3 соат мегузорем ки ях кунад. баъд аз он мо метавонем шириниямонро ба қисмҳо ҷудо кунем. بعد از дар яхдон мондан این چی طرف می شود؟ تماشابینان حاجی باید نیم ساعت انتظار شوند که ما تورتمون رو با قسمت جدا کنیم؟ همین؟ не албатта ки тамошобинонро мо интизор намегузорем, чунки мо қабл аз тайёр кардани ин якту тайёр карда дар яхдон гузоштем то ин ки дараҷаи ин кулчақандамон хунук шавад, мо тавонем онро ба қисмҳо ҷудо кунем. فهمو. یک سوال دهم. برای چی شما از وای گرفته در این میمونیم بعد در این؟ чунки мо бояд дар болои гардон ба қисмҳо ҷудо кунем. сараввал ба 2 қисм ҷудо мекунем. برای چی ما اینو در میکنیم؟ мо бояд дар оби гарм тар карда баъд аз он буриш диҳем. اگر تر نکنیم چی؟ агар тар накунем ширинии мо ба қисмҳо нағз ҷудо намешавад. шояд ки каме нодуруст барояд. فنیلفر. برای چی در آبی گرم؟ чунки мо инро ки аз яхдон мегирем барои ҳамин мо ба оби гарм буриш медиҳем. هم بوریک هم زبا میبردن؟ бале, الان تماشابینی عزیز دیدی چه خیلی شیرینی های زیبا. боз мо онро ороиш медиҳем бо меваҳо. اپا نیلوفر бале, ما با دو تماشابینی میبگیرن چی؟ مثل من. ман фикр мекунам ки тамошобинон агар бо диққат тамошо кунанд ҳатман ёд мегиранд. اگر یاد نگیرن چی؟ агар ёд нагиранд метавонанд аз ширкати қаннодии шоколадия дастрас кунанд. метавонанд фармоиш диҳанд, мо ба онҳо бурда мерасонем. ما باشیم با همراه اپا نیلوفر با آنها میپزیم. бале, با جای این میوه ها میتونیم ما از یکم چیز دیگر استفاده کنیم. албатта ки метавонем аз меваҳои қулфи най истифода кунем. ана акнун ширинии мо тайёр шуд. асал хело ҳам хунук аст. بله
شما به من خیلی هم شیرینی بسیار دادید. نمدونه ما باشد درک کردند. ман ширинии бисёр додам ё ин ки ту меваҳои хунукро хӯрдӣ? نه شما شیرینی بسیار دادید و من باشم میوه خنک رو خوردم و درک کرد. ана акнун асал ин шириниямон ба ту писанд омад? بله میچشیم. албатта ки мечашем. گیرم یا اینکه نه. албатта اقلا در وقت خوردنش ممکن نیست دست پوشک رو کشیم. албатта ки мумкин аст. мо ки тамом кардем мо метавонем дастпӯшакро озодона کشیم. кашем. бинандагони азиз, акнун ширини мо омода шуд. шумо низ метавонед дар шароити хона ана ҳамин гуна ширинии омода хело кунед. зебо омода кунед. و شیرینی آماده کردهتون رو در سامانه اینستاگرام ما shirinag.tj روان کنید. همین طور نه؟ бале ба сомонаи мо обуна шуданро низ фаромӯш насозед. ما پشت میچشیم. خیلی هم بازد آماده هستن. албатта ки тамошобинони азиз ба шумо тавсия метиҳем ҳатман аз ин гуна шириниҳо омода кунед. لیکن اگر آماده کردن نتوانید میتوانید از شرکت شکلاتی آماده خریداری کنید. خود تماشاگران عزیز اینجا برنامه ما به انجام میرسد. تا برنامه های نوبتی خود و نزدیکانتان رو احتیاط کنید. خیر. خیر.